ҳамада салому алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бале дӯстон, медонам дар комментариҳо бисёр нависондаистем барномаҳои пешинаи канала бисёрам пазмон шидагин, мешава ҳамаш. Имрӯз як барномаи фаврии ҷиддӣ дорем ки интизор шидан лозим нест. нафарони дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки ҳуҷҷатҳои худро тафтиш намоед барои запрет будан ё ин ки регистратсияи оригинал кардан ё ин ки трудовой договори оригинал кардан, медицинская книжка, СНИЛС, ИНН, перевод паспорт ва ё худ билети ҳавопаймо ба тамоми самҳо харидан мехоҳед аз тамоми минтақаҳои рӯи дунё ба тамоми минтақаҳои рӯи дунё. марҳамат, рақамҳо дар болои экран ҳатман занг занед. дар он муроҷиат кард як модар ки фарзандша гум кардагиа. Айни замон бардоро шумо сурати ин фарзандша дар рӯи экран мебинед. Дар давоми видео мо ҳамсӯҳбат мешавем бо худи ин модар ва дар бораш гап мезанад ки аз куҷо ҳастанд, дар куҷо гум шудаги, охирон бор кай буд, ному насаб ва дигараш. Ба диққат дӯсто, ҳатман тамошо кунед видеора, чунки дар чунин ҳолатҳо кӯмак кардан лозим аст. мешава шукронаи худо соз тинҷ. Мара бишносе нашносе намедонам, як бародар муроҷиат кард. Ма блогерам Муҳаммад Шарипов. Гуфт ки як бародар гум шудагиа. Гуфта ҳамура ман модарам бачаям. ҳамура гуфт эълон кардан накора. Мо да як ман модарам бачаям. як правила аст апа ки ира қонун талаб мекунад, мақсад бояд одами наздикиш боша муроҷиатгар. баъдан мо ҳақ дорем эълон кунем да, барое ки хай одами калонай гуфта намешава, ягон дӯст шаyd душман шаyd мумкин кофтеса бошаш. ҳамин хотир бояд ки ман модарашам бачаҷон. бораи ҳамин гум шиданаш камтарак суҳбат кунем, камтар сухан гӯем ки кай шидагиа кор, чӣ шидагиа, куҷода шидагиа, шумо аз куҷоин мақсад? мо ҳамин ноҳияи вахшем бачаҷон, совхози Киров, шӯъбаи дуюм. И бача қатимо ҳами июн гап задагӣ буд. Дига баъд ю ду бор овоз рӯӣ кардагӣ буд. Тамом ана Россияда қати бачаҳои амаш рӯзи 26 август гап задагӣ будай. Дига баъди ҳамун нестай. қатиш кой он кас кор мекардак? аввал кор мекард, баъд дига ҷо рафтагӣ будай. На танҳо қати шумо, дар умум қати ягон кас дар алоқа нест? Не намебардора телефонша. Телефонш гудок мерава? Не ҳами звонокай тамом, дига ҳеҷ сайдинени надора. мақсад киштагия телефона? оҳо намезана, занг намезана. мо акам модаршам хай алахон шидам, гуфтем бача занг мезана ки бепул мондай, пулша надодай. гуфтам кара нигоҳ кам ки хай дига дилма тоқат надода. хай хай ка аллоҳ нигаҳбон бошаш, ягон корои чӣ нашуда боша. мумкин аст ки ягон кас хай қабида бошаш, мумкин аст дар ягон спецприёмда адилда ягон вайда боша. хай мо мекунем, апа мушкил нест. ҳами як видеое ки ягон кас агар дида боша, шинохта боша, мисол яке бишносаш, расмиша мемонем, мисол ба розигии хитон ва суҳбати хитонам бо шумо кардагира каме сабти суҳбатам мемонем барои тасдиқ шава ки дар аслан модараш мекова. баъд модарҷон шумо як маълумоти шахсиша, мисол ному фамилияш, ному насаб, мақсад соли таваллуду, моҳу, ҷои ҳамун минтақара барои одамода мисол тезтар шинохтан. мумкин ягон кас ай хотири номуш бишносаш, ҳамура мегуфтен хуб мешид. Каримов Якуб Бобоҷонович, соли таваллудаш 10 декабри 98. оиладор аст? оиладоро. фарзанд дорад? фарзандака қарибида мешавада, насиб боша. хай иншоалло, худо нигоҳш кунад, муҳим сеҳат саломат боша. амин амин. хоб апаҷон, хай тамом. аз шумои мо да ягон чи лозим нест, танҳо барои савоб мекунем, мушкил нестай. мали раҳмат бачаҷон, худо нигаҳат бидора. хай саломат бошин апа, аллоҳ нигаҳбон. худо қувватат битаъка. хоб саломат. мали раҳмат. хоб чӣ гунае ки шумо гӯш карден шунавидем бародаро, касе ки мешиноса ва ё ин ки ягон маълумоте дошта боша дар бораи ин шахс, охирон бор дар куҷо дидаша, дар куҷо шунавидагиаша, дар умум мешинохтагӣ боша, яъне ки чӣ маълумоте ки дорен, ин маълумот метавонад сабаб шава ки ин шахса зудтар биёбанд. ва албатта ки аз даргоҳи Аллоҳ умедворем ки зиндаву соҳ саломат аст. мумкин аст ки дар ягон спецприём, мумкин аст барои ягон регистратсияш, ягон документиш, ягон мушкили дигар шидагӣ боша ва дастгир шидагӣ боша, ҳамин хотир беалоқа аст. лекин
бозам хай мефаҳмам ки мисол дар ягон спецприём ягон ҷои дига ҳам боша, агар имконияти алоқа кардан мешавад тавассути ягон шахси дига, гарчанде ки дар оҷа ҳам душвор боша, яъне ки умедвор мешем, то ҳадди имкон умедвор мешем ки зиндаву соғ саломат боша. касе ки чӣ маълумоте дора дар коммент нависен, ҳамчунин дар описанияи видео контактҳои ма ҳаста, яъне ки телеграми ма, почта, дигар касе ки чӣ гунае ки осон боша метавонед алоқа кунед, маълумот дошта бошед, агар бирасонед. ҳамчунин телеграм канали ма да бидроед, чат ҳастай, гурӯҳ ҳастай, яъне ки ма хати алоқа кардан хеле ҳам осон ай, гарчанде ки баъзе бародаро мепурсанд ки бародар як суҳбате гуфтан дар кор ёки як чиз муҳим ай, бояд хати гап занем, чӣ хел хати алоқа кунем. Бародаро, аз аввали блогерии ма то имрӯза, аз аввал то имрӯза дар описанияи ҳар як видеои ма маълумот барои ма хати алоқа кардан ҳаст. Описания мутаассифона бисёр одам намеёва. Инами видео ма дар рӯи экран шумо да скриншот нишон медиҳам, видео ва дар поёни видео бо ҳастай тугмаи ишо пахш мекунем ва маълумот дар поён мебурояд, маълумоте ки муаллифи видео дар видео дохил кардагия. Баъдан ба хотире ки баъзе одамо описаниеро намефаҳманд, мо истифода кардем аз комментария, ки дар комментариҳо бо ҳамаи маълумотҳоро мемондем. Лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда дар комментария ҳам мутаассифона баъзе одамо намефаҳманд. Видеои охироне ки дар бораи қатли як оила кардагӣ будем, ма дар видео гуфтам ки расмои ин ҳодисаро шумо метавонед ки дар телеграм канал бинед ва ссилкаи телеграм канал дар якум комментария. Яъне ки якум комментария наёфтан не дӯстони азиз. Дар ҳамон якум комментария ки ма ссилкаро мондагием, дар ҳамон якум комментария дар омада навистагиам ки расморо аз куҷо бинем. Дар якум комментарияе ки ма навистагием, закрепит кардагием, комментарияе ки ссилкаи телеграм монда шудагия ва гуфтагием ма ки дидани расмҳо, дар ҳамон комментария дар омадагиян, ба ҷои оне ки ҷиқан ссилкаро бигзаранд, дар атфети ҳамон комментария нависондиям ки расморо аз куҷо бинем. Яъне дӯсто, ма ба ин гапам ягон каса пас задан нестам, лекин хайна шумо худтон бинависед. Мисол дар ин ҷа ба ҷои ма бошед, шумо чӣ мегӯед, чӣ ҷавоб метиҳед? Мисол чӣ хел ҳаракат мекунед ки чизе ба шахс лозимаша ба ӯ битӣ, дар ҳолате ки ту пешниҳод мекунӣ ва ӯ бозам мепурсад ки аз куҷо. хай мефаҳмед бародаро шумо, ман медонам ки дар канали ман мефаҳмидагии шахс хеле ҳам зиёд ҳастанд ва ин гап ҳама барои чӣ гуфтам? Яъне ки шахсое ки дар канал мефаҳмидагӣ ҳастанд, вақте коммент медуроен, ҳамин хеле комментариҳоро мебинен ки мисол одам нафаҳмидестай, ҳамонро камтар роҳнамоӣ кунед, бо хеле ҳам хуб мешавад. албатта шумо вазифадор нестед, шумо қарздор нестед ин корро кардан, лекин агар бикунед як кӯмак мешавад ҳамада, ҳам худи бинандада, дар умум кори хуб мешавад. фикри ақиқатонро дар комментария бинависед бародаро. ҳамчунин ма веб канал дорам ки вақтое ки ма дар ҷа нестам, дар оҷа мекунем бисёр барномаҳои хеле ҳам хуб, хеле ҳам фоиданок, ба мағзи банда, ба ҳаёташ лозима, бисёр мавзӯъҳое ки хеле ҳам шумода лозим мешавад, ҳам ту барои шавқу завқ не, балки бо фоиданок. ссилкаи веб канали ма айни замон дар рӯи экрани шумо баромадагиай, дар ҳаминҷа тамошо кунед, метавонед биҷиқен, пахш кунед ва бигзаред. ҳамчунин бо дар ҳамин комментария якум ки чӣ гуна гап задем, дар ҳамонҷа бо ссилка ҳастай, бо агар ягон кас наёва, хайр роҳнамоишон кунед. ҳамада хайр, видеои нава интизор бошед.